салому дору тақдими шумо бинандаҳои азизи телевизиони Баҳористон, дӯстдорон ва алоқамандони ҳодисаҳои табиӣ ва озмоишҳои ҷолиб. тавре ки мушоҳида мекунед, барномаи таҷриба аст манзури шумо ин лаҳза ва имрӯз ман Беназир масъули барнома омодаам ба шумо як таҷрибаи хеле ҷолиб ва осонеро ба шумо нишон диҳам. бачаҳои азиз, маводе ки дар ин таҷриба лозим аст, дар хонаҳои ҳар яки шумо вуҷуд дорад ва ман умедворам ки ин таҷрибаро ҳар яки шумо иҷро мекунед. зеро чӣ хеле ки гуфтем, ин таҷрибаи хеле осон ва сода аст. нун биёед, ман шуморо ба маводи таҷриба шинос месозам. дар ин таҷриба ба мо лозим аст об, зарф, коғаз ва маркер. ана аз ана ҳамин мавод мо таҷриба иҷро мекунем. бо диққат бошед, шурӯъ мекунем. дар аввал мо коғазро мегирем ва дар рӯи он тасвир мекунем. тамошобинони азиз, ман сурати як одамчайро ки дар дасташ аломат аст тасвир мекунам. шумо чӣ сурате ки ба шумо писанд аст метавонед тасвир кунед. ана бачаҳои азиз, акнун мо аломате ки дар дасти одамча аст тасвир мекунем. ана бачаҳои азиз, бубинед, мо одамчаро ки дар дасташ аломат аст тасвир кардем. барои боз ҷолибтар ва шавқовартар гузаштани таҷриба, шумо метавонед сурати чӣ чизе ки ба шумо писанд аст тасвир кунед ва ҳамчунин метавонед онро на фақат бо маркер, балки бо қаламҳои ранга низ онҳоро ранг кунед. ва ман суратро бо маркер барои он кашидам ки ба шумо хубтар намоён шавад. акнун коғазро як тараф мегузорем ва зарфро гирифта коғазро қат мекунем ва дар пушташ мегузорем. мо коғазро он тавр қат мекунем ки дар рӯи миз рост истад. ана бачаҳои азиз, мо коғазро ана ҳамин тавр қат кардем. мо зарфро аз пеш мегузорем ва ана ҳамин коғазро бо расм аз пушт. бубинед, ана ҳамин аломате ки дар дасти одамча аст аз тарафи ман дар тарафи чап аст ва дар телевизионҳои шумо дар тарафи рост аст. биёед акнун ба зарф об мерезем ва мебинем чӣ мешавад. эҳтиёткорона бубинед, ҳозир дар телевизионҳои шумо аломат дар тарафи чап аст. зарфро бо об мегирем, боз дар тарафи рост аст, боз мегузорем ва боз дар тарафи чап аст. дидед чӣ хел таҷрибаи ҷолиб аст. биёед акнун як расми дигар мекашем ва мефаҳмем ки тасвир ҷояшро иваз мекунад ё не. ин тасвирро як тараф мегузорем, коғази дигарро гирифта дар он боз як одамчайро ки бо дасташ тарафи ростро нишон додааст тасвир мекунем. ана бубинед, мо одамчайро кашидем ки бо дасташ тарафи ростро нишон дода истодааст. ана акнун мо ба одамча як кӯлоҳ мекашем. ана бубинед, мо одамчайро кашидаем ки кӯлоҳаш аз ин тараф аст ва бо дасташ ана ҳамин тарафи ростро нишон дода истодааст. биёед мо варақро қат мекунем ва дар пушти зарф бо об мегузорем.
вақте ки мо зарф бо обро аз пеши ана ҳамин коғаз гузоштем, дасти одамча тарафи чапро нишон медиҳад ва кӯлҳаш аз тарафи рост аст. дидед чӣ хел таҷрибаи ҷолиб аст? биёед сабаби ин таҷрибаро ҳозир мефаҳмем. баръакс ба назар намудани нишони раҳнамо дар он аст ки нур тавассути ҳаво, шиша, об ва дубора аз шиша гузашта бармегардад. вай шаффоф аст. зарфи пуроб мисли линза мешавад. вақте ки нур аз линза мегузарад, ба марказ меравад. дар марказ нурҳо ба ҳам во мехӯранд ва самташонро дигар мекунанд. барои ҳамин нишон низ ба чашм сӯи дигар мегардад. сабаби ин таҷрибаро низ фаҳмидем. дидед чӣ хел таҷрибаи ҷолиб ва осон аст ва барои анҷом додани ин таҷриба вақти бисёр ҳам лозим нест. ман умедворам ки ин таҷрибаро ҳар яки шумо иҷро мекунед ва ба дигар додару хоҳараконатон ва ҳатто муаллимонатон низ нишон медиҳед. онҳо аз шумо як таҷрибаи нави дигарро ёд мегиранд. хайр, то таҷрибаҳои нав ва ҷолиб хуш бошед.